ассалому алайкум дӯстони азиз, балечикои канали Саудо ТВ, мардами ютуб, мардами сарбаланди тоҷик, нафаре ки хонахара, заминхара, квартирахар ҳастен. Ҳама каса хубен. имрӯз 25 марти соли 2025 сол шумо дар канали Саудо ТВ айни ҳол қарор дорен 10 дона хонаҳай наворш мекунем. То охир тамошо кунен. адресора бо диққат гӯш кунем бардор азиз. ва ҳатман барои реклама шумо дорои замин, мошин, хона, квартира, ягон мол маҳсулот фурӯшӣ бошен, ҳамин WhatsApp баъри шумо мондагай рӯй кунен суратош ҳамроҳи маълумотош, видеош дар навораи бадна дар YouTube, TikTok, Instagram реклама када дар кӯтоҳтарин муддат бе ягон посредник Саудо ТВ савдо када метавонад азиз. ҳамун комментария барои шумо мондагай аз куҷо то чанд сума хона дар кор нависонда монен. навораи бадна мошинои фурӯш мешавад, тамошо кунед. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ ҳамин навори мада якта лайк монен, ҳамин канали мада подписатсия кунен. ман навора сар мекунам, то охир тамошо кунен. ҳамин диққата якбор бихонем. бад ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акай Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали Саудо ТВ, мардами ютуб, мардами дураи ватан. айни ҳол дар ноҳияи Восе қарор дорем, дар кӯчаи Аҳмади Дониш. ирӯза хонаи мо ана ҳамин хона мешавад. то охир тамошо кунед дӯстони азиз. навора бо диққат ҳамаша хушук кардан, мулоим кардан мефаҳмонем. нафаре ки аз Восе хонахар ҳастен, то охир тамошо кунед. имрӯз 24 марти соли 2025 сол кӯчаи Аҳмади Дониш дӯстони азиз. ана инҷа об гузарондестанд. ина иншоаллоҳ ба наздикӣ дохили хонаҳо об мешавад. дохил ба хона мешавем. то охир тамошо кунем дӯстони азиз. бисмиллаҳи ин дарвозаи мо дохил мешавем. бисмиллаҳ. хоб об шима соати хона 6 сотих замин. дар уҷа 4 дар хона, кухни, оғилхона, хоб аловхона, ҳоҷатхона. инҷа катлаван барои 4 дар хона боз мақсад катлаван кардиян. дар оянда далнишӣ бо касоне ки мехарад хадаш бо хона мекунад. гирди хона чӣ хел мебинед дӯстони азиз? маҳкам кардагӣ, 4 тараф маҳкам, 6 сотих замин. масъалаи светаш дӯстони азиз, тариқи лимит, чунки айни ҳол дар тамоми гӯшаву канори Туркистон свету тариқи лимит ҳастанд. обшон бошад, чӣ хеле ки фаҳмондем гузарондестанд дӯстони азиз ба дохили хонаҳо. хоб барои агарот бошад, об ҳастай, черезаму шланг боз метонен дохилои ҳами агарототона об бутен. хонаҳоро нишонтон метем, баъдан ба ошхонаву анҷомхона мегзарем. фақат дӯстон рафти навор лайкоро бизанен, по-братски подписатсия кунен, дастгирра ҳеҷ вақт фуромӯш накунен. Саудо ТВ бари шумо навор мекунад. ина хонаҳо. ана ин якум хона дӯстони азиз. ина хона якум. хона барои зиндагӣ кардан тайёр. хоб навеси калон. ана бошад хонаи дуюм. нигоҳ кунед. ана дуюми хонаи мо. ин ҳамин ҳолат мақсад тайёр кардан, краскаи навш мезанен, худо хоҳад зиндагӣ мекунад. дар инҷа мардум зиндагӣ кардагиай, яъне ки сум дар кор савдош мекунад.
این فریزه ها در لیستر کاتالوگ. این خانه 5.5 به 3. همین 4 خانه‌ای که ما شما نشان میدیم همش 3 به 5 3 به 6 3 به 5.5. این باشد خانه 3 ما. اینجا دالچی کورهای پتالوگ رفته است. این دوستان عزیز خانه سفید اینجا موندگی میتونین خریداری کرده زندگی کنین. باز آدرسش معلوماتی بیشترش از صاحب ملک خودتون رقمش میمونه دسترس بکنین برادر عزیز. این خانه سیوم بود. خانه باشه خانه 4 مهمان خانه. خانه دوستان عزیز 3 به 5.5. با چسبندگی لیستر کاتالوگ فیگورا. بهترین خانه در بهترین نرخ در ناحیه بوسه دوستان عزیز. تای خانه ها هم از تیشکه کردگی. اینجا قسمتی کوخنی برادر عزیز. اینا کوخنیش. یا نگاه کنید. پاتشپاکیلوفکا تیار کردگی. خب تخته های بسیار بالا اندوه. اینا. خب قسمتی آشخانه دوستان عزیز. اینجا اگراتی کلان. آبش مساحتی 6 سوتیق زمین، 4 در خانه، کوخنی، حاجت خانه، علو خانه، آشخانه، آغل خانه. اینا. اینجا آشخانه شون. لوسا بهترین شرایط ها. انای باشه قسمتی آغل. برای مال و حال کردنم واسطه‌شو نگرفتیم. اینا. آغل کلان. فقط نفرایی که خواهش خریداری هستن همون نفر رو زنگ زنین. یا اینکه اگر دوست و برادرتون خانه‌خر است همین تریتوری ها نوارا میتونین دوستان عزیز پدیلی سکنین. ان شاء الله بهترین میشه. لایک رو بزنین. همین لایک ها شما ان شاء الله سبب سودا شوی خانه ها میشه. و پادپیسات یک کردیم برای خودتون وقتی نوار کردم اس ام اس میره. قسمتی حاجت خانه است عزیز. خب خلاص همین خانه بود. خانه در ناحیه وسه کوچه احمد دانش 4 در خانه 6 سوتیق زمین با نرخ دسترس. نرخش میگه که 300,000 سومان میگیم. 300,000 سومانی. یگان خانه در کلوب باشه در دوشنبه باشه علیشی واریانت ها هم میبینیم. اوید این مسئله رقمش در روی اکران میمونیم. خودتون برادر عزیز زنگ بزنید مسکنین. خب همین خانه به همین نرخ ارزنده هست یا اینکه نیسته؟ حتما فکراتون در همون کامنتر نویسین. ان شاء الله صاحب ملک کامنت شما را میخونه. نویسین. خلاص زنده باشین. سربلند باقی در امان خدا. رحمت کی سعودو تیوی را تماشا میکنین. تا نوارای بعدنا عباد باشین دوستان عزیز. دوستان عزیز میگذاریم با دومین خانه فروشیمان. خانه فروشی روی کردن که در ناحیه جلالالدین بلخی. ویدیو نوار را تماشا کنین. خانه کدام حالت ده نگاه کنین. ناحیه جلالالدین بلخی رومی. مساحتی 7 سوتیق زمین. 2 در خانه. دهه لنینگراد. نرخی دسترس. خانه بهترین. بانیا علو خانه داره. آب سویت استای. مکتب، مسجد، مغازه ها نزدیک ای. حجت خانه هم هستای. گرد خانه چخیل میبینین محکم ای. خب سراشنا فروشی کسانی که خواهشی خریداری کردن دارین مرامد از نومی کانال یوتیوبی سعودو تیوی زنگ زنین. باز معلوماتی بیشتر اویدی خانه دسترس بکنیم برد عزیز. انا همین خانه نزدی حولگی با 7 سوتیق زمین 2 در خانهش سراشنا سعودو کرده میشه. کسانی که میخرین خودتون دوستان زنگ زنین. این همی حالت مردمی محله هم زندگی داره. خب کسی میخره
занг занен. Нарх 250,000 сомон. ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ина ҷӯйбори об. аз об масъалаш камбуд не салба ҳаст, свет ҳастай. барои маълумоти бештар рақамҳои дастии ватсапшона мегзорем. худотон боз занг занен, масъя кунед. хуб дӯстони азиз, наворда лайкора монен. агар хоҳед ҳами канали мо ягон хона, замин, квартира арзон харидорӣ кунен, каналда подписатсия кунен. чӣ молу маҳсулот ҳастай мо реклама мекунем, барои харидорро пешниҳод мекунем иншоалло. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин замини фурӯшимон. замини фурӯшӣ роӣ кардан дар Саудо ТВ ки гирди замин маҳкам кардагӣ. ин замин 2,6 сотихай. душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулпарвар, тарафи Пахтакор, назди Деҳқонбозор. документ дора, гирдаш маҳкам кардагӣ. 2,6 сотих заминай. хуб ана нарх бошад 260,000 сомон нархи замин дӯстон. ба доллар 23,600 доллар меган. касе мехара ҳамроҳи соҳибмулк масъякна боз савдо мешава. 260,000 фикр мекунем ки дар дохили шаҳр хеле нархҳо ёфтан камтарак мушкилтарак ай. темболи чортараф маҳкам мегирен, времянка мекунен ё ки хонара мебардорен, зиндагиро сар мекунен. бачаҳо азиз, чорумин квартираи фурӯшӣ роӣ кардагӣ. ана боз квартираи фурӯшӣ роӣ кардан ки духонага квартира ҳай. дӯстони азиз, ин квартира 52 метри квадратӣ ай. хуб шумо навора то охир тамошо кунен. адресоша шумода хушрӯ карда мефаҳмонем. баъде ки маъқул шид меренда мехаренаш, занг мезанен, масъя мекунен. хуб квартираи фурӯшӣ сеюм этаж, духонага 52 метри квадратӣ. шаҳри Душанбе дар поёни Корвон, пеши магазини Ҳафт Ахтар астай ку дӯстон азиз, ҳамуҷа қарор дорад. хуб документ дора, ремонти нав дора. хона бо ҳамаи шароитош ба сумми тоҷикӣ 470,000 сомон, ба доллар 42,700 доллар ки боз арзон мешава, агар ки ба шарти аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занен. хуб наворда ҳозин лайк монен, изо накашен, лайкора монен ва дар канал подписатсия кунен. чӣ молу маҳсулот боша мо реклама мекунем, шумо хабардор мешем. бардор азиз, оиди хона 470,000 пеши магазини Ҳафт Ахтар. документ дора, ремонти нав, хона бо ҳамаи шароитҳо, ба доллар 42,700 доллар савдо ҳам мешава. хеле масъалаи варианти алишӣ ҳечи қайд кардагӣ нестан. чӣ хел мебинен ремонти хушрӯак, фақат касе мехара, даромада зиндагӣ мекуна. духонага 470,000 сомонӣ. нафаре ки 400-450,000 мехостин, ина маромад занг занед. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. ана боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. мардами фархорамҷаен, деҳаи коммунизм, об дар ҳавлӣ. хуб фурӯшӣ назди ҳавлигӣ хона 3 комнатага, масоҳати 8 сотих замин. ина деҳа, мардам ҳама дар зиндагӣ қарор доранд. хуб деҳаи коммунизм, ноҳияи Фархор. нарх 115,000 сомонӣ. гирду атроф маҳкам, документу 100. ягон камбуд нест, фақат оформид мекунӣ халос. хулоса ҳама ҷиҳата созай. харидори аниқ боша, камтарак савдо мешава. илтимос беҳуда занг назанен. одамои занг занен ки хонахар бошен. барои нарх мақсад хутуна дига ғам натен. 115,000 кардем ки мақсад арзонтар кардем, ами савдо шава ва кори мо тамом шава. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшимон. дӯстон азиз, ана боз хонаи фурӯшӣ ҳастай ки 2 комната, масоҳати 5 сотих замин. ноҳияи Ёвон, ҷамоати Даҳанада қарор дорад. хонахари аниқ боша, агар мақсад нашоти нархиш боз савдо мешава. об свет ҳастай, мактаб ҳастай, хона
тайёрай барои зиндагӣ кардан. Документош ҳамаш 100% мегирӣ, оформид мекунӣ, халос. маълумоти бештар номероша мевонем, худотон занг занен. нарха мега ки 180 000 мегем, муомилаи созам карда мешавад. каси мехара, ина марамат занг занен. хонаҳо падабои таппа тайёр мебошад. азиз, 2 хона ва 5 сотих замин масоҳат. хуб, аз куҷо то чанд сума хона, замин, квартира дар кор? нависонен комментарияда. фақат хел мода прямоя нависен ки акаи замин чанд сумай, и хона чанд сумай. оиди хонаҳо мода занг назанен, фақат барои реклама мода занг занен. шашумин хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ астае ки назди ҳавлигӣ бо 1 дона расм қабул кардем. 5 хонага дорои 3 сотих замин. анаи бошад дар душанбе деҳаи Чавалай дар қарор дорад. дар деҳаи Чавалай ҷойгир мебошад. аз роҳи Калон назди Ваданасос 2 километр роҳ масофа дорад. заминаш иборат аз 3 сотих. хуб, 5 дар хона, кухни, баня дар дохили хона. маълумоти бештар оиди хона рақамҳои 0100 ахири номерои соҳиби мулкай. прямои метавонен ҳозир занг бизанен. мегзарем ба 7-мин хонаи фурӯшимон. хонаи фурӯшӣ астае ки 2 этажа, 6 комната. хуб, дар 25-солагӣ Истиқлолият қарор дорад дар Роғунай. нигоҳ кунен, 2 этаж, 145 000 сомон нархш. сотихш камтарак нисбат ба дигар хонаҳо камтарак. бино қарор дорад дар шаҳри Роғун, шаҳраки Обигарм, кӯчаи 25-солагӣ Истиқлолият. хуб, оиди маълумоти бештар метавонен занг бизанен. 1 сотих замин, 2 этажа, 6 комната. манзили истиқоматӣ нест мегавзен азиз. 8-мин хонаи фурӯшӣ. хуб, боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 4 ҳуҷра, масоҳати 5 сотих замин. шаҳри Кулуб дар Гулбоғ қарор дорад. чӣ хеле дар аввали видео гуфтем, нарх аз 80 000 сомон. ана ҳамин хонаи мебинен бо хишти лои бардошта шудагӣ, 5 сотих масоҳати калон ва 4 дар хонаи коробка. хуб, 80 000 да мегирен, ягон 20 000 аз худш мекунен, даромада зиндагиро сар мекунен. мардуми хонахар мега, кадоме ки хонаи арзон мекоби, ина марамат, дига нако умада занг за. 0893 рақамҳои соҳибмулк ватсап шунай. ҳозир занг биза бара бихаришина. тамом. баъдан ҳамон наворои моро дӯстон азиз бо диққат тамошо кунен, адресҳоро гӯш кунен ки Саудо ТВ оиди ҳамин ҳар як хона чӣ маълумот метия. баъдан хонаҳоро соҳибоша занг занен. аввал гӯш кунен ки ма чӣ мегум, чӣ адрес аз мо шумо мегирем, баъд далши аз соҳибмулк адресҳоро талаб бикунем. бародар азиз, 9-мин квартираи фурӯшии имрӯзамон. 1 комната квартира дар 1 этаж дорои 37 метри квадратӣ. 242 000 сомон нархи арзон. 1 ҳуҷрагаҳай 37 квадрат. 1 ҳуҷраи калон. метавонен 2 ҳуҷра кунен мисол. хуб, 1 микрорайон, 1 комната 1 этаж 37 квадрат. хуб, доми 15. хуб, ремонта чӣ хел мебинен, фасон хушрӯкардагӣ, кухни гарнитура дора. хуб, кондитсионер дора. маълумоти бештар занг занен. термиксам дора, документҳо 100% кардагӣ. неки адресоша мегем. 1 микрорайони шаҳри Турсунзода, Регари Пешина. каси мехара, ина рақамҳои 2227. ҳозир занг бизанен, маълумоти бештарша аз соҳибмулк дастрас бикунен. квартира дар ҳамин дом мебинен, ҳаминҷа қарор дорад азиз. ана ҳамин домда, доми 4 этаж. мегзарем ба охирон квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ астае ки 2 комната квартира дар Душанбеҳай,
дар Душанбе ду комната дуюм этаж 53 метри квадратӣ. Анаира метавонед дар 240,000 сом бихарен. 240,000 сомонӣ аз худш мекунен, зиндагиро сар мекунен. фурӯши Душанбе поёни бозори Корвон, баъди пости Чимтепа 1 километр дуртар аз дар назди хона ду мактаб, як садик, ду масҷид ҳастай. хуб маршрути 4127 дигарро мегзара. хулас маълумоти пара занг занен. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед бародари азиз. номеро мондагиай чӣ молу маҳсул боша рӯй кунед, реклама карда фурӯшта мегзорем. фақат дастгирӣ адуши дастгирӣ шава ҳами каналда подписатсия кунен. майли хай то навбарои баъд.